дар ҷумҳурӣ дар масоҳати беш аз 300 гектар замин 69 партовгоҳи партовҳои сахти маишӣ фаъолият менамояд. ба андешаи мутахассисон роҳи беҳтари ба танзим даровардани партовҳо ки бо афзоиши шумораи аҳолӣ ҳаҷми онҳо низ зиёд мешавад, ин коркарди партов ва ба нав ҷудо кардани он мебошад. ёдрас мешавем ки ҳоло дар ҷумҳурӣ 29 сехи хурди коркарди дубораи партов мавҷуд аст. аз ҷумла ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ормон барои коркард ва безараргардонии партовҳо бо бунёди иншоотҳои ёрирасони муваққатӣ дар қитъаи замини собиқ партовгоҳи шаҳри душанбе фаъолият карда истодааст. корхонаи мазкур воқеъ дар маҳаллаи ховарони ноҳияи шоҳмансур дар масоҳати зиёда аз 7 гектар партовгоҳи кӯҳна ба коркарди партовҳо машғул буда айни ҳол истеҳсоли нуриҳои органикиро баромондааст ки дар як рӯз аз 65 то 70 куб нуриҳои минералӣ аз ин партовгоҳ истеҳсол карда мешавад. барои пешбурди фаъолияти корхона низ 4 адад техника банди кор мебошанд. ба гуфтаи роҳбарияти ин корхона, партови коркардшуда асосан барои корҳои сабзу хӯрамгардонии ҳудуди шаҳри Душанбе равона гардидааст. боғпарварони шаҳру ноҳияҳои гирду атрофи пойтахт низ барои рушд додани боғоти худ аз ин нуриҳои минералии истеҳсолшуда бештар истифода мебаранд. ҳамзамон роҳбарияти ин коргоҳ барои нарм намудани замин ва ҳамчун санҷиш аз истифодаи ин нерӯҳои минералӣ дар масоҳати 16 сотиқ замини ҳудуди корхона боз 2 гармхона оиди парвариши маҳсулоти хушсифат бо усулҳои хоси гармхонасозӣ бунёд намудааст. дар ин гармхонаҳо айни ҳол парвариши бодирингу помидор баромонда шуда барои таъмини сифати хуби маҳсулот ва бардоштани ҳосили баланд аз худи ҳамин намуди коркарди партовҳо ки нерӯҳои минералиро ифода мекунад истифода карда шудааст. баъди пухта расидани ҳосили сабзавот, помидору бодиринг, коргарони ин коргоҳ аз ин навъи маҳсулот пурра таъмин мегарданд. иброҳими неъмат, соҳроби назарзода, шаҳри Душанбе, ҷаҳонамо.